چی گفتنی موضوع درباره فخرالدین مشنکی авиакасияи беномуси хоини миллат. Мега ки ман дар Тоҷикистон на зан дорум, на иру, на ӯ дорум мега, падару модар дорум мега, тамом мега. Ман гражданини Тоҷикистонам нест, ман тоҷик нестам. Ина ман гум ки ман дар Похоя, ман дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунам. Ман на паспорт тоҷикӣ дорум, на дар Тоҷикистон прописка дорум, на зану гудак дорум дар Тоҷикистон. Ки ман гум дар Тоҷикистон он хешум аст. Нигоҳ кунед чӣ фунуш метова ба кадом сабаб тирмашид ина видеош. Диде, ай пушти ҳамун зане ки ваҳдатӣ ҳаст ба мо тамос бурад записош ҳаста. Оли вошам шава дар кошам мемонемш. Ай пушти дору бизнес мекард, ай пушти дору итирмашид. Ай пушти уҳайдои хидораматии 6 сола не. И дурӯғ гуфтеса. И саги ҳаром фақат чия медона фитна андозия, ҷанг андозия, як каса пастаид киня. Ҳамин як кори мекард ки чизош авиакасаш боло шав. Авиакаса ин надора. И дурӯғ мега шумо. Мақсади гап и агар дар фикри мо миллат мебурд, Кирилле ки як блогери машҳур аст, омадаи Тоҷикистонда и мо кӯшиш мекунем ки блогерро бияд Тоҷикистона сиёнка кунанд, туризмо бисёр шава. И фоидаи мо аст. И беномус чӣ мега? Мега ки ира ҳамин ина сураташ Кирилл. Мега ира шумо бизаненш. Мада сиёнка ки парта айма бахшиш пурсад. Ту ки хида? Ту ягон кормани давлатӣ ё ки ягон коргаре ки брама вая бизананд сиёнка карда ту парта. Ту як хоини миллат ҳастӣ. Агар ту хоин набошӣ, ватана ободиёша нишон диҳӣ. Чӣ қадар ободӣ аст дар ватан. Гӯем ки мардум, бародаро, миллат моне туризмо раванд. Фоидаи мо ҳаст, фоидаи дигарон нест. Ту беномус хестиву Кирилла видео кардаси бобои қанда шӯҳрата, акаи шӯҳрате ки ман ӯро намешиносам. Валлоҳи қасам ман ҳамин дар бобои қанд қати дидамаш. Ӯро паставид кардаса. Агар ту дар фикри миллат бошӣ, дар фикри ҷумҳурии Тоҷикистони мо бошӣ, ободии ҷумҳурии Тоҷикистони мо бошӣ, ту дар бораи ин ҳамин инсонҳо гап мезадӣ. Чӣ ба поне блогерҳо гап мезананд. Бобои қанд гап зад, ман худам гап задам, акаи Дибек гап зад, ҳамаи блогерҳо гап заиста. Ту бошӣ фақат чи фитнаандозӣ, ту ҳам хоин ҳисоб мекунем мо. Ту хоин ҳастӣ. Барое ки Кирилл омадага Кирилла тиқӣ кардӣ.